ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза оиди тозатарин ва беҳтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. довталаб барои камарбанди UFC дар вазни нимёна Колби Ковингтон оиди реваншаш бо чемпион Камару Усман фикроша баён кард. биён суханҳои Ковингтонро гӯш мекунем. ман худро ба монанди кӯдаки хурдсол пеш аз соли нав ҳис карда истодам. ман дар ҳаяҷонам, чунки чизе ки ман чанд муддат талаб кардам ба ман доданд. баъзе одамо мегӯянд ки гӯё муҳорибаи якуми мо конкурентӣ набуд. дар ҳамон муҳориба ман чанд раундро гирифтам ва ӯ маҷбур шуд ки чанд маротиба баҳона коба то ин ки худро барқарор кунад. аммо ҳамаи ин чизҳо дар гузашта монд. акнун ҳамаи мо муҳорибаи дуюми моро мебинем ки дар он ҳамаи чиз дигар гуна хоҳад шуд. аз якум муҳорибаи мо 2 сол гузашт. ӯ бо мураббии нав кор мекунад, ман низ бо мураббии нав кор мекунам ва ман боварӣ дорам ки чемпион будан ин тақдири ман аст, гуфтааст Ковингтон. хотиррасон мекунем ки муҳорибаи Колби Ковингтон ва Камару Усман аллакай шаби 7 ноябр дар турнири UFC 268 баргузор мегардад ва муҳорибаи асосии ин турнир хоҳад шуд. ҳаштум рақами рейтинги UFC дар вазни нимёна Нил Мегни гуфт ки бо Ҳамзат Чимаев хоҳиши ҷангидан дорад. биён суханҳои ӯро гӯш мекунем. ман бо ӯ 1 сол пеш ҷангидан мехостам ва то ҳол ин чизро мехоҳам. ӯ баргашт ва дар муҳориба зидди Ли Ҷинглиан хеле хуб менамоид ва акнун ман боз ҳам зиёдтар бо ӯ ҷангидан мехоҳам. ба ман рӯзи 18 декабр муҳориба пешниҳод карданд, аммо рақиб осеб гирифт ва акнун UFC барои ман рақиби нав кофта истоданд. барои ҳамин муҳорибаи мо бо Чимаев рӯзи 18 декабр барои ман беҳтарин вариант аст. ӯ дар муҳориба бар зидди Ҷинглиан ягон осеб нагирифт ва фикр мекунам ки ин муҳориба барои ӯ имконияти хеле хуб аст. то моҳи декабр ӯ вақти хеле зиёд дорад ки тамрини худро оғоз кунад ва барои муҳориба бо чунин рақиби сахт ба монанди ман омода шавад. ман бар зидди Чимаев ба ҷанг мебарам ва ман аниқ медонам ки ӯро шикаст дода метавонам, гуфтааст Мегни. хотиррасон мекунем ки Ҳамзат Чимаев дар турнири UFC 267 аллакай дар якум раунд варзигари хитои Ли Ҷинглиангро шикаст дода рекорди худро 10-0 кард. дӯстон, дар турнири UFC 267 боз як муҳорибаи дигар шуд ки он паси парда монд. аммо ба ин нигоҳ нокарда, ин муҳориба ҳама рекордҳои дигар муҳорибаҳои турнири UFC 267-ро гузашт ва ин муҳориба байни Абдурозиқ ва Хазбулла буд. чанд соат пеш хабар пайдо шуд ки ин муноқишаи онҳо аллакай аз 10 миллион зиёд просмотр гирифтааст ки ягон муҳорибаи турнири UFC 267 ин қадар просмотр надорад. ҳамчунин Абдурозиқ ба Хазбулла визафи хеле сахт дод. биёин тамошо мекунем. ҳамчунин баъди анҷоми турнири UFC 267 ба президенти UFC Дана Вайт оиди ин муноқиша савол доданд ва биёин ҷавоби Дана Вайтро гӯш мекунем. Дана, байни Абдурозиқ ва Хазбик дар толор муноқиша шуд. оё мо онҳоро дар қафас дида метонем то ин ки онҳо муҳориба гузаронанд? рости гап хеле шавқовар буд. намедонам ки ин ду нафар барои чӣ якдигарро чунин бад мебинанд. дӯстон, худи шумо муҳорибаи онҳоро дар қафаси UFC дидан мехостен ё не? метавонед фикротонро нависен, дар канал обуна шавен то бо зуд хонаободу сарбаланд бошен.